мардак ман имрӯз хонаи очам равам майла биранда ки очама пурс кели ба куҷо ба хонаи очам меравам бачатуна пурсидагиём барои ман муҳим ки зиндагии писарам хуб бошад хай духтарҷон хуш омадӣ нағзак омада расидӣ зиндагиҳот нағз мебинам ки хаста менамоӣ хаста шудам аз амон зиндагии камбағалона учаҷон мефаҳмед боз як ғамти дига ин магир ба дилам зад оча мефаҳмед рост мегӯӣ ин хуштомани ту келинею хизматгор бурда бошад доимо бояд шаву рӯз хизмати хуштомана кунӣ хуштомани ту агар хезад худаш як пиёла аз инҷа ба онҷа монад миёнаш мешиканад алло ин шавҳари лавдаи сусту фулуси ту хона хариданӣ нест яй куҷо гапи очаша мегирад амири суст мондангӣ соҳиби ҳичи намешӣ фаҳмидӣ гаштангӣ кани мебинем ки соҳиби чӣ мешӣ ассалом мардак барои бурдани ман омадед хуш омадам домод хуш омадам ту намерай дига иҷо шумо будаина сабаби вайрон шудани зиндагии ман ту ба кадом рӯду қашоқхона мерай ранги ту бори зана ман меём не ки модар мана меём مادرم